Аввалан, ассалому алайкум мегӯем бар тамоми бародарон ва подписчикони канали Автолайф. Пеш аз ҳама рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям. Чанд мошинои беҳтарина дар ин навор омода кардаем ва барои шуморо пешкаш мегардонем. Раҳмат, ки моро дастгирӣ мекунед ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем. Таги 230 ҳазор подписчика рафта истодаем. Навора то охира тамошо кунед, мошинои маъқулатонро ҳатман дар комментария бинависонед ва дастгирои худатонро ҳатман фаромӯш накунед. Салому алайкум, бародарҷонон. Ман чӣ хел дидест, ҳама скидкаи калонро дар шумо эълон мекунем. Чӣ хел дидест, ки барои касалиҳои занона, барои давление, барои тромб, яъне хуна полный тоза мекунад, сахарный диабет, бародарои касалиҳои қанд дорем, инчунин барои ҷигар ва простатит, барои гурда, бародарое ки тез тез пешоб мекунед, гурдаотон дард мекунед ё санг доре, инчунин барои желудок. Чӣ хел дидесте, желудок, желудкаи кадоми язва, ягон авқотҳои сахтӣ мехӯре. Инчунин алҳадаи основной чёрный тмин ва рыбный жирка тайёр шудагӣ барои иммунитета мебардорад ва омега барои зрение чашм. Метавонед заказ кунед, зрение чашм рӯшан мекунад ва масло ва капсулаи чёрный тмин. Мерседес ҳечка, солош 2000, элегант, объёми моторуш 2,8. Хуб, газа, бензин, ҳолати беҳтарини беҳтаринаш. Марҳамат, салон шак мегирем, салон шак тамошо кунем. Автоматай, коробкаш. Д плюс. ASP D плюс. Кондиционер кор мекунад. Чанд хай пробегаш? Я багрифуша? Не, вай чи аст? Лифт сидения. Пробег чанд хабар? 13 чанд деда. Хоб, люкам дора. Марҳамат, як қафо мегирем, як қафо тамошош кунем. Ин мошинча беҳад тоза, хушро. Чанд сумака нархаш? Масъалаи кузов, мотор чӣ хеле? Кашишиш ҳамаш додани. 80 ҳазор. Номро телефон абуга камонем. 902. 902. 97. 97. 58 58. 58 58. Хуб, занг мезанед, яка барои шуморо бештар маълумот метавон. Ай бои нахисондини ҳолати мошина. BMW пятёрка, бародаро, солуш 2006, объёми моторуш 3, бензин. Марҳамат, як моторш як тамошо кунед. Мошин тонировка кардагӣ. Салон шак мегирем, салон шак тамошо кунем. Хуб, автопилот, старт-стоп ручной, коробка автомата, D плюс, кондиционер, хоб, чолона, люкам дора. Ҳама навротш кор мекунам. Фули фулшай. Марҳамат, яке хафон, як хафон тамошош кунем. Чанд сумакаи нархаш? Чанд суми нархаш? Ахири? Хуб, 85 ҳазоруш мегӯянд. Номро ака 907 80 07 73 занг мезанед, бо барои шуморо бештар маълумот метавон. Матиз, бародаро, хуб, якта 2008 сол, объёми як қатӣ, тамошо кунед. Ҳамаи навортош ҳаст. Чор табанош на фул фулай. Ҳозир як салон шав мегирам, ҳама шаб бо гам мезанем. Бензини холиай. Уйши. Даро электран. Коробкаш автоматай. Ҳамаи навтош кор мекунад. Тамошо кунед, касоида ки маъқул мешаванд, умра кара мемонам. Чиқолошам ҳамаш навам. О. Чӣ? Оз як ай пешам мегирам, чӣ тамошо кунам. Баноношам навай. Уҷатош ҳаст, уҷатош нав кагия. Ба нархша чанд гуфти рака? Нархша. Нархш 45 та. Бо гап мезанам. Номро якара мемонам, занг бизанед. Ҳам номро та мегӯ? 918 80 80 15. Тамом. Opel Astra G бародаро хубнякта 2001 сол объем 1.6 инжектор хати тамошо кунед. Вагони бензин холия 4 та баллонш навай касоида ки мафҳум мешавад. Номро якара мемонам, занг занед, ҳатто мулда хуб мекунам. Бензини холия тамошо кунед бародаро. Оз як салон ча мегирам. Д электродура. Коробкаш механика. Наортош ҳамаш кор мекунад. Состояние хуби хуб шуд бародар. Тамошо кунед, хай бо худтон мебинед улача. Оз як ай хафа мегириш. Нархша чанд гуфти рака? Нархша. Нарх 65 000 бо мобилам дора. Номро якара мемонам, занг занед. Бале. Ман номро табгу ака? 907 26 00 80 26 00 80. Хо ман номро якара мемонам бародаро. Тамошо кунед Astra G. Шатш беҳтарин. 4 та баллонш навай. Хоб ина бародаро як Astra G дигар тамошо кунед. 2002 солаиш объёми 1.6 инжекторай. Бензини холия, 4 та баллоншам навай. Оз як салоншам мегирам, тамошо кунед. Касоида ки маъқул мешавад. Номро якара мемонам. Якам барои шуморо пурра маълумот метад. Дару электран, коробкаш механика. Наортош ҳамаш кор мекунад. Чиқолошам навай. Оз як ай қапоам мегирам. Салона шуро тамошо кунед бародаро. Оз як ай қапоам мегирамаш. Нархш 55 та ҳам бо 56 та бо муомилаи хубам доранд. Номро акара мемонам, занг бизанед. Ҳам номро та мегӯй? 901 00 00 63 64 63 64. Хуб ман номро акара мемонам, тамошо кунед. Касоида ки маъқул мешавад. Ҳолаташ хубай. Astra G-ра. Волга бародаро хубнякта ҳолати хубаш тамошо кунед. Состояние беҳтарин ша. Касоида ки маъқул мешавад, номро якара мемонам, занг бизанед. Якам барои шуморо пурра маълумот метаҳад. Солаш 1966 ай. Ҳамаи наворотош мега. Айхча ине ки намедонам объёмаш чанд ай мега. Ҳолаташ беҳтарин ай, тамошо кунед. Аҷоиб болача. Балоношам навай. Боз як салоншам мегирам. Ина барои дарша тамошо кунед бародаро. Мошинои солҳои 66 ӯ давраи пеш ин мошино ҳеҷ ки надошт бигем да. 71 ҳазор пробег дора. Мали гам нест. Боз як айқафон мегирамаш. Бензини холия яка? Бензини холия. Ма нақша чанд гуфти ира ака? Ира нақша чанд гуфти ба? 60 ҳазор? 60 ҳазор бо муомилаам дорам. Номрои акара ҳам пеш мемонам. Касоде ки маъқул мешаванд, номрои акара занг бизанед. Бо қатъи муомилаи хубам мекунанд. Номрош 93 922 67 73 11 444 07 77.